оё шумо футболбозонро дар вақти ғазабӣ буданашон дидед? онҳо ҳатто деворро метавонанд чапа кунанд, аз халқ ҳам дида бадҳайбаттар мешаванд. тамошо кунед, вақте онҳо асабӣ мешаванд, ҳатто довар барои халосашон медавад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз Александро Митрович оғоз мекунем. ҳамлагари сербиягӣ ки бо асабонӣ ва голҳояш барои мо ошно аст. баробари футболбозӣ ӯ гӯё буқаи ғазабӣ мешавад ки ҳамаро аз сари роҳаш бардоштан мехоҳад. қувваи зиёд доштан ӯҳдадории зиёдро низ талаб мекунад. дар ҳолати Митрович бошад риски гирифтани корти зард дар бозӣ. ӯ дар баҳсҳои бешумор дар майдон иштирок кардааст ва ҳам аз майдон рондаву ҳам бозингари рақибро тарс додааст. яке аз ҳолатҳои фаромӯшнашавандаи ӯ дар бозиҳои премер-лига соли 2019 рух дода буд ки вақте Митрович бархӯрди шадиде бо бозингари Арсенал Матео Гюндузӣ дошт. ҳолат ғайричашмдош рух дод ва довар ба Митрович корти зард нишон доду Гюндузӣ дар майдон нолида мегашт. ба ҳамин монанд Гранит Ҷака бозингаре аст ки то мурданаш рақобат карданро дӯст медорад. ӯ нафаре нест ки аз моҷаро худро канор гирад ва то охир корашро мебарад. ин гуна агрессия барои ӯ ҷазоҳои ҷиддиро меорад. дар карьераи худ дар Арсенал Ҷака ба якчанд ҳолатҳои баҳсӣ даст зада буд ва аз ҳама хотирмонаш ин муқобили ҳамлагари Сонси Модуборо соли 2016 буд ки дар натиҷа корти сурх гирифт. аз он вақт Ҷака ба худ унвони бозингари хатарнокро гирифт. ӯро дар Аврупо ҳатто бозингари ғализ меноманд. нафари баъдӣ дар навор аз ин ҳам бадтар аст. дар бозии премер-лига соли 2021 Антонио Рюдигер ҳамлагари Тоттенхем Сон Хин Минро газида буд. бале, дуруст фаҳмидед, ӯ газид монанди саги кӯчагӣ. Рюдигер гӯё аз Суарес газиданро ёд гирифту дар майдон онро таҷриба кард. ин анҷоми кор набуд ва Рюдигер муқобили Ливерпул ҳам ғализкориро идома дод. ӯ кӯшиш кард дар задани пеналтии Салоҳ монеа шавад. тактикаи ғализ. барои Рюдигер ин амалкард бо корти зард хотима ёфт. баъзан вақт кӯчактарин ҳолатҳо хархаша байни бозингарон ташкил мекунад. Рюдигер бошад медонад ки чӣ хел он ҷо амал кунад. ҳатто дар баробари баҳсҳояш бозии ӯро тамошо кардан то ҷои лаззатбахш аст. ӯ ягона бозингари ҳунари хубдошта ва ҷанҷолӣ ба ҳисоб намеравад. нафари дигаре ки бо футболи зебо ва ғализкорӣ ном баровардааст, ин Гави мебошад. агар шумо футболро бозии фитнес дар газон донед, пас шумо бозии Гавиро надидаед. ин бозингари Барселона бо ғазабонӣ шуданаш дар майдон зуд аз худ ном баровардааст. дар бозии охиринаш муқобили Реал Мадрид дар ҷоми Испания ӯ бо як бозингари рақиб не, балки бо дутои онҳо сарбасар шуд. Гави аз гардани Родриго гирифта ӯро тела дод ва дар идомааш бошад бо Винисиус боқимонда хашмашро бароварда кард. ӯ гӯё ҳама ҳайати Бразилияро дар танҳоӣ латукуб кардан мехоҳад. Гави ҳамчунин барои дастааш ҳама корро бефикри зиёдатӣ мекунад. Лисандро Мартинес намедонад ки футбол бозии берасиш аст. ин бозингари ҳайати Аргентина мастери ҷанговарон аст ва ҳолати соли гузашта рухдода хело ҷиддӣ менамуд. дар вақти бохт кардани Манчестер Юнайтед аз Астон Вилла ӯ бозингари рақибро 2 маротиба кӯшиш кард зарар расонад. Леон Беи дар замин хоб буд ва Мартинес барои идомаи корномааш дар WWE рафт. аз ҳама ҷолибаш ин ки Мартинес барои қабули ҷазои кораш ҳар ду ҳолат саркашӣ мекард. мухлисони англис ҳайратзада тамошо мекарданд ки чаро доварон ба ин гуна амалкард аҳамият намедиҳанд. Пепе на танҳо ҳимоятгари бераҳм, балки зирак дар майдон ба ҳисоб меравад. ҳолати ошнои ӯ бо Дани Алвес дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо соли 2011 мисоли оддӣ аз табиати агрессивонаи ӯ мебошад. қоидавайронкуниҳояш чунон ҷиддӣ буданд ки бефикр ӯро аз майдон меронданд. ин ҳам тамом не. Пепе рақибонро бо сар мезад ва ҳатто ба ҷои тӯб ба бадани бозингарон ҳамла мекард. шоҳи ғазабноктаринҳо низ дар навори мо ҷой дорад. Златан Ибрагимович бо баҳсҳояш дар майдон машҳур аст ва бешубҳа ӯ таъсир ба рафти бозӣ мерасонад. албатта ки вақти шумо камарбанди сиёҳи теквандо доред, эҳсосоти худро қабидан мушкил мешавад. аз шӯхӣ берун ҳам ӯро касе оиди бурду бохташ гап зада наметавонад. агар гап сари баҳси футболӣ равад, касе ӯро хомӯш кардан наметавонад. на Пепе, на Митрович.
факт ҳамин ки дар вақти ғазабнок буданаш ӯ рӯйрост бозингаронро мезанад. мо ин чизро дар бозиҳои серияи А борҳо шоҳид шудаем. албатта он ҳолатҳо барои Златан беҷазо намонданд, вале вақте ки ин гуна бозингаронро асабӣ ки кардед, бояд ҳатман ба ёрии таъҷилӣ занг занед ки оқибаташ хуб намешавад. боз кадом бозингарон бо ғазабӣ буданашон дар ёди шумо боқӣ мондааст? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори баъдиро мунтазир монед. хайр дӯстон.